Бародаро, ина А10 дорем. Нави пачкай, мисол ягон чиш нест, ягон хӯрошдагӣ пӯрошдагӣ надора, пачкай ба нархи арзон 1000 сомон, бародаро. Ду симкарта мехӯра, 32 гига память дора, отпечатки палец надора, лицевой дора, бародаро. Телефончаи навай, маънеш ки, бародаро, ина Хонор дорем. Ду симкарта мехӯра, рабочая, нормальный состояние, ба нархи арзон 900 сомон бо арзон мешавад, бародаро. Ина состояниш, нормальный состояние телефона. Мисол, ду симкарта мехӯра, 32 гиг память дора, ягон айб надора, телефончаи хубай. Мисол, ина тамошо кунӣ, бине, бародаро, телефончаи 100%-ай. Бародаро, Хонор 7А, марҳамат, тамошо кунед, камкам задагӣ дора, 700 сомонай, 16 гига память дора, телефончаи хубай, коробка, зарядяк, ҳамаи чишқатишай, телефончаи хубай, марҳамат, тамошо кунед, класс монед, подписаться. Бародаро, Хонор 7А Pro, 16 гига память, отпечатка палец, ду симкарта мехӯра, марҳамат, тамошо кунед, айб надора, 100%-ай, ба нархи арзон 700 сомон, бародаро. Бародаро, ина G2 2018, голдай, светаш зард ба точки, тиллои свет, айб надора, 2018, состояниш хубай, нормальный состояние, яка 700 сомон бо арзон мешавад, 650 мешавад, бародаро. G5 2017, ду симкарта, 16 гига память дора, спичка дора, маънеш ки отпечатка палец кор менаст, состояниш отличное, бародаро, ина тамошо кунед, дар рӯи свет мехапам, ништяга, ягон хирошидагӣ, кандагӣ надора, 900 сомон бо арзон мешавад. А10 дорум беу, марҳамат, тамошо кунед, 900 сомона, ина клёнкош даже кандагӣ нест, 850 сум мешавад, бародаро. Рабочее, состояниш отличное, ягон айб надора, бародаро, ду симкарта, 32 гиг память дора. G7 2017, рабочая, камкам задагиву хирошидагӣ дора, бародаро, 16 гига память дора, ду симкарта, отпечатка палец, 800 сомон, бародаро. Состояниш хубай, хайта коркинш, экранаш ҳамаш оригиналай. Бародаро, ина А5 дорум 2016, кам-кам рӯи экранаш хирошидагӣ, ободокш нормальный состояние, пиштаки эхчай, не ки хирошидагӣ дора, ина дидайсе, бародаро, 650 сомон мешавад, экранаш родной хичай, ягон айб надорад, отпечаткаш кор мекунад, бародаро. Бародаро, инаи флайай, состояниш созай, нормальный, хирошидагӣ, кандагӣ надора, ина хито мебине, 450 сомон, ду симкарта, 8 гига память дора. G3 2017, бародаро, ина бинеш, экранаш роднояй, гирдаш хирошидагӣ айне ки, бародаро, 650 сомон мешавад, ду симкарта, 16 гига память дора, экранаш роднояй. G2 2016, ду симкарта мехӯра, 8 гига память дора, бародаро, ина состояниша бине, камкам пуштиш сафед шидагӣ, корканаш отличный состояние, бародаро, 400 сомон пул. Ина Гранд Прайм наподобие G2, рабочий состояние, глазокш нестай, корканаш ҳамаш соза, глазокш буду, рости гап, хирошидагӣ буд, камера мекаи, безе мегирад, та коркан ҳамаш ништяга, ягон айб надора, бародаро, марҳамат, тамошо кунед, ба нархи арзон 300 сомон, бародар.